номи ман Билол аст. ба андешаи шумо оё кӯдаки гурусна метавонад дарс хонад, шеър ё ҷадвали зарбро аз ёд кунад? ман кӯшиш мекардам, хеле талош мекардам ки то бегоҳ ягон чизро омӯзам, вале муваффақ намешудам. фикри ман танҳо ба хӯрок банд буд. дар зеҳни ман барои ягон чизи дигар ҷое вуҷуд надошт. худатон фикр кунед, 25 грамм нон ва шӯрбои бегӯшту равған барои писарбачае ки дар ҳоли инкишоф мебошад чист? ва маҳрум шудан аз хӯрок ҷазои даҳшатноктарин буд. моро барои ҷазо додан баъзан дар ҳуҷраҳои торики мушдор қулф мекарданд. вале тарс аз мушу торикӣ бо тарси бехӯрок мондан баробар шуда наметавонад. ман бармаҳал дарк кардам ки дуздидан роҳи ягонаи сер кардани шикам аст. асосан дар бозоре дуздӣ мекардем ки дар назди интернат воқеъ буд. бештар нон медуздидем ки бо он сер шудан осон аст. вақте синам калонтар шуд, ба мошиншӯӣ дар ҳар бозор сар кардам. омӯзгорон ба гурехтани мо чашм мепӯшиданд. дар ивази ин мо аз пули коркардаи худ ба онҳо медодем. муҳим он буд ки ҳангоми омадани комиссия дар ҷои худ бошем. вале омадани комиссия ягон чизи хубро дар пай надошт. шикоят кардан иҷозат набуд. агар шикоят мекардӣ мезаданд. агар аз берун дер расида биёӣ мезаданд. кӯтоҳ карда гӯем барои ҳар гуна айб мезаданд. ман як чизро фаҳмидам. ҳушёриву зиракиро набояд аз даст дод ва бепарво шуд. агар чолокиро каме аз даст диҳӣ, имрӯз гурусна мемонӣ. баъд аз интернат ман боз муддати хеле тӯлонӣ шикамсер хӯрок намехӯрдам ва дер боз аз одати шаб пинҳон кардани нон дур нашудам.